хурутов маза дора. Нигоҳ кунем бародарои азиз. Ай ҳами бегаҳ ин имрӯз 18 апрел моҳ қариб ёдам бироя. Ҳамин рӯз 18 апрел айн ими бегаҳ сар карда аксияи қурутои мо то бегаҳи ҷумъаи дигара, даже бегаҳи шанбе, рӯзи ҷумъаи дигар то бегаҳша аксия 1 ҳафтаву 1 рӯз. Нигоҳ кунем бародаро. Як табақ қурутоби очагӣ, як порса инмин ва як чойник чой. Ҳамаш дар якҷоягӣ 250 рубл. Як ҳафтаву 1 рӯз. Нархи қурутобон обични нигоҳ кунед. 380 рублай, қурутоби бегӯшт 340 рублай. Ҳами гӯям 100 рубл мо скидка кардем. Як ҳафтаву 1 рӯз ҳамин скидкаи мо давом мекунад. Мардуме ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, марҳамат кинем биёед. Ҳамаи шуморо мо интизорем дар қурутобхонаи Исмоил. Иншааллоҳ баъда аксияи қурутоб аксияи оштупа мешавад. Оштупа. Оштупара медон чиям? Отала меган баъзе ҷода. Отала. Баъзе ҷода ина тупаи лахлах меган, баъзе ҷода оштупа меган. Аммо хурингово ва михелиш қатъи. Хулоса агар аксияи қурутоб монагузорем сохт саломат бошем, аллоҳи нозанин. Ана угро меган, мева угро дигар. И оштупаи тоҷики. Дараш. Адресои мо дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский шоссаш. Ози ай даҳани дари метро нишон медем дар давоми ҳамин видео ки мисол ай даҳани дари метро чӣ хел мебиёи корхони мо чӣ хел медроӣ. Ҳавай киш овоз набиёд. Чӣ хел корхони мо мебиёи медроӣ мисол ҳамаша нишон медем. Марҳамат кинем биёен. Баъд ногуфта намонам бародарои азиз ки мо ҳиҷомарам дорем. Ин иҷада нигоҳ кунем ки авиакассарам дорем. Авиакассаи Исмоил Тоҷик. Метавонед дар оно рақамҳои дар боло будагӣ занг занед. Рақамҳо хай бо дар рӯи экранам мебирояд. Билетҳои арзон ба тамоми самтҳо, ба тамоми гӯшаҳои рӯи дунё ҳастад. Фарқ надорад. Тоҷикистон сафар карданен, Америка сафар карданен, Узбекистон сафар карданен ё ки суи тараф омаданен. Метавонед дар рақамҳои дар рӯи экран будагӣ занг занед. Аллоҳ ёру мададгортон. Ҳамаи шуморо мо интизорем дар қурутобхонаи Исмоил Питер. Мо шумо навора тамошо кунену лайкову падилицаву дастгиритона фаромӯш накунен. Мо қатъи якай асоб иншоаллоҳ ин қурутоба як мазаша мечашем. тар мекунем, ҷар мекунем. Мазаша мечашем ва иншааллоҳ шумо мебинем бо шумора мазаша мечашем. бовар кунем қурутобои беҳтарина. Иншааллоҳ ки ба вақти хуш мерем маззаи таомҳои тоҷикиро мечашем. ранги ҳам тоҷикистон худо мехӯрем. хиёл мекунед дар хонатон қурутоб хӯрдесем. Намарамат ки давай қошуқа биёр. ина ба даст мехӯрам. На қурутоб ба қошуқ хӯрам. Қурутоб нигоҳ ки чӣ қадр мехӯрам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим нигоҳ кун. Ака хӯрок ай калон аю? Хӯрок ай калон айна ки ба тика гири агар ба даст гири бояд одами дастат мехӯрдаги гирам. Ё хақи бисмиллоҳи шумо нигоҳ кун. мазаша метнем. Қурутоба бада. Мана нигоҳи қурутоба маззаш даст қати хӯрдан ай нигоҳ кун. аҷоибот. ин занҷабилак бо он тез яса ки ҳамин қад метавад ҷавоби 10 та калон наметиҳам. ин чизи майда меган тезари ҳамин гап рост да. ина жугучи адреналин меган ина брака. жугучи. ҳам хеде. марҳамат. шумо ҳам баки интизор. Ака ба то хӯрдани мо расёнка мекунем хи. ҳам ба қишо хи хӯрдан набида. омадеса. Омо сёнка накуки. Не почот кида дар курабио. Кона биёян охи. Дагив да файна накни бо ама ханда. Гӯшгӯ. Як десе. Метрои Приморский, Санкт-Петербург, метро Приморский дидем метро. ин хайхами дари метро охи меброен на. Ин дари метро меброен тарафи даст рост она нигоҳ мекунед. ин здания ин ин мостак. ин мостак. Рост мебиёен, охи рост мебиёен. ин охи мебиёен осо самҷо. ҷои мо дидеҷа Железноводская 68 нарисондага ҷада қурутоб кафе ҳалол қурутобхонаи Исмоил. ӯ қараҳе нест ини 1 минута ай метро ам меброи мебиёи дар ҷои мо медроӣ. биё рафтем ки як кара ме нигоҳ кунем бародарои азиз. мебиёем корхонаи мо ҳиҷомарам дорад. ҳиҷомаи Исмоил нигоҳ ку фитабочка кадометон хина гирифтагӣ дорем.
васпалени доред мардинагитон мақсад мисол мехоҳин ҳиҷома гирен ҳиҷомаро медонем ки дар тамоми дардҳо фоида дора метонен сачоқтонро гирен биёен ҳиҷома масаҷ се намуд тайски масаҷ меган ку вакуумни ҳамухели масаҷ ручной масаҷ аппаратни масаҷ ҳиҷома эчи фитабочка ҳиҷома банкаш дар дарунаш ҳамаш 2000 рубли русия ҳамаи ҳамин 2000 рубла фақат як сачоқта мегирӣ мебиёӣ ҳиҷомата мекунӣ қоидави адуши дам мегирӣ меброӣ як таваққуротови аксияра мезанӣ меброӣ мерихонам доруҳои табобатирам дорем дар инҷа доруҳои табобатирам дорем қурбон ҷойнамоз тасбиҳ доруҳои табобатӣ ҳамаш дорем ҳоли камтар шуда иншаалло рӯзои наздик бо пириш мекунам дорем сиёҳдонаи тоза ини дору барои эпидемия паса барои қувваи мардира зиёд кардан муддати ҳамхобагиро дароз кардан барои аминои хай чанд намуд духиёи ҷойнамозай дар ин инҷа доруи ҷигару талхаву гурдаву печени барои инои хулоса мазай барои миёндарду поддарду барои амино хай бо биёин мебинен ака ҳамаи ина номбар накунам бародаро ассалому алайкум бародаре ана гӯшт мана гӯшт гӯшти даст як устуонак дора ами саракашда ҳамаш гӯшти лаҳма бихава ҳаловат ба бародаро марҳамат ина гӯшти бетина тамом карда Ина гӯспанда ҳам ҳаст бародаро. ҳамаша нарх мемонем ина лини гӯспанда нигоҳ кер нигоҳш кар барачаи доғистония марҳамат кара биёе хушомадем биёмон Ина аз сабабе ки витринашон холӣ шуди сай видеоро калонтар накардем. Биёина колбасо аста. Ина бо бародаро бичоратон савол дода ки ки каниша акай зафари мускул. Ина и қасоб оид ба корҳои гӯспандай и акам оид ба кор биз. Чи? И акам боша оид ба корҳои гӯштай хаб ба габзанай даиҷа ака. Бародаро азиз бо иҷа парима хирам дорем. Усо ҳам мардона ҳастай. ҳам ҳастай иҷа занонаш ҳам дорем. Мақсад дар навор нагузоштем. Биё бародаро ҳама намуд шастай ина я калашвак мекуне баъд моҳи сартона ҷала мекуна рост мекунам пас мекунам любой намуд шастай